салом тамошобиёни азиз, пешниҳоди шумост барномаи меъмор аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсияи телевизиони Тоҷикистон. маъюбон қисми осебпазири ҷомеа буда, онҳо зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. ба хотири то қадри имкон бартараф кардани мушкилоти маъюбон, 27 феврали соли 2021 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025 ба тавсиб расид. ҳадафи асосии барномаи мазкур ин пеш аз ҳама дар он аст, ки бояд тамоми иншоот барои ин қишри ҷомеа дастрас бошад. перомони баррасии ин мавзӯъ, яъне барномаи давлатии муҳити дастрас, имрӯз ба студияи телевизиони Тоҷикистон даъват намудем намояндагони кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумъа Зокир ва Азизбек Ниёзода. Сараввал ба телевизиони Тоҷикистон хуш омадед ва вобаста ба барномаи давлатии муҳити дастрас, ки моҳи феврали соли 2021 бо қарори бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расид. Шартед, ки ҳадафи асосии пешниҳоди барномаи мазкур дар чӣ буд ва то имрӯз оё ягон барномаи дигар ё ки ягон қонуне вуҷуд надошт, ки фарогири масоили маъюбон бошанд, яъне бояд бинои иншооти мавҷуда ба талаботи онҳо ҷавобгӯ бошад. барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025 қабул гардид. ин барнома пеш аз ҳама барои рушди тадбирҳои дастгирии маъюбон, ҷиҳати фароҳам овардани шароитҳои муфид, иштироки озодони онҳо дар ҳаёти ҷомеа ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии онҳо равона гардидааст. барномаи мазкур аз 26 банд ва 46 чорбиниҳо иборат мебошад. ҳар як банди нақша чорбиниҳои барномаи мазкур муҳлати иҷро ва шахсони масъулро дар бар мегирад ва иҷрои ин барнома таҳти назорати қатъии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор, мақомотҳои маҳаллии иҷрои ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати амалишавии барнома бояд чораҳои зарурӣ андешанд. ҳанӯз соли 2013 меъёри қоидаҳои сохтмонӣ, дастрасии бино ва иншоот барои маъюбон ва гурӯҳи камҳаракати аҳолӣ қабул карда шуд ва ҳоло мавриди амал қарор дорад ва ҳангоми лоиҳакашӣ ин меъёри муҳим аз ҷониби лоиҳакашон ва сохтмончон ба инобат гирифта мешавад. ба ғайр аз ин меъёри қоидаҳои шаҳрсозие, ки бевосита ба масъалаи ҳифзи иҷтимоии маъюбон, яъне ки фароҳам овардани шароитҳои муҳит барои онҳо равона гардидааст, дар меъёри қоидаҳои сохтмонӣ ва шаҳрсозӣ дигар низ ба инобат гирифта шудаанд. масалан, меъёри қоидаҳои шаҳрсозӣ биноҳои истиқоматии бисёрманзила. ба ғайр аз ин меъёри қоидаҳои шаҳрсозӣ бунёд ва банақшагирии маҳаллҳои аҳолнишин, биноҳои ҷамъиятӣ, биноҳои маъмурӣ, биноҳои муассисаҳои таҳсилоти олӣ, биноҳои хӯроки умумӣ ва ғайра, дар онҳо албатта барои ба инобат гирифтани талаботи маъюбон, барои дастрасии онҳо ба ҳамин иншоот ва биноҳо ба нақша гирифта шудаанд ва ҳангоми лоиҳакашӣ ба инобат гирифта мешаванд. хуб, чӣ гуне ки дар ҷамъият мушоҳида карда метавонем, қисми зиёди биную иншоот, яъне инфраструктураи иҷтимоӣ ба талаботи асосии шахсони маҳдудҳаракат ё ин ки барои маъюбон, яъне пурра ҷавобгӯ нестанд. хуб, масалан, он шахсоне ки тавассути аробачаҳо яъне ҳаракат мекунанд, умуман имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 30 000 нафар аст, ки тавассути аробачаҳои
махсус ҳаракат мекунанд ва ҳамин гуна шароити устувор барои гашту гузор, барои зисту зиндагӣ надоранд. хуб, банди асосии барномаи давлатии муҳити дастрас дар ин бора чӣ мегӯяд? яке аз самтҳои афзалиёне ки барномаи мазкур дар он ҳисобида мешавад ки тибқи нақшаи чорабиниҳои барномаи мазкур маблағҳои муайян барои иҷрои чорабиниҳо пешбинӣ карда шудааст. аз он ҷумла ин чорабиниҳо ба он самтҳои зерин равона карда шудааст. аз ҷумла ин такмили қонунгузории амалкунанда, яъне ки қонунҳое ки ба танзими фаъолияти шахсони имконияташон маҳдуд равона карда шудаанд аз ҷониби гурӯҳи корӣ мавриди таҳлилу арзёбӣ қарор дода мешаванд ва он монеъҳое ки он камбудиҳое ки дар ҳолати ҷой доштанд, ин камбудиҳо муайян карда мешаванд ва онҳо бартараф карда мешаванд. албатта барои ин мақсадҳо маблағҳои муайян дар барномаи мазкур пешбинӣ карда шудааст. инчунин мутобиқсозии биноҳои фонди манзил, чӣ хеле ки шумо қайд карде, айни замон он бино иншоотҳое ба назар расида мешаванд ки онҳо ба талаботи шахсони имкониятшон маҳдуд бо сабабҳои номуайян мутобиқ гардонида нашудаанд. барои ин мақсадҳо дар нақшаи чорабиниҳои барномаи мазкур маблағҳои муайян карда шудааст, яъне ки гурӯҳи корӣ номгӯи ин гуна биноҳои истиқоматиро муайян мекунанд ва дар доираи гурӯҳи корӣ ин биноҳо дар асоси талаботҳои амалкунанда ба талаботи шахсони имконияташон маҳдуд, аз ҷумла маъюбоне ки бо тариқи аробача курсиҳо ҳаракат мекунанд, ба талаботи ин гуна шахсон мутобиқ карда мешаванд. инчунин нақшаи чорабиниҳо равона карда шудааст ба мутобиқсозии биноҳои мақомотҳо, биноҳои муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва дигар биноҳое ки дар онҳо ҳузури шахсони имкониятшон маҳдуд низ бисёртар ба назар гирифта мешаванд. инчунин чорабинии муҳиме ки дар нақшаи чорабиниҳои барномаи давлатии муҳити дастрас пешбинӣ карда шудааст, ин мутобиқсозии сомонаҳои мақомотҳо ба талаботи шахсони имкониятшон маҳдуд мебошад ки дар доираи ин барнома тамоми мақомотҳо ки сомонаҳои расмии худро доранд ба талаботи шахсони имкониятшон маҳдуд дар давраи пешбинӣ карда мутобиқ мекунанд. чӣ гуна бояд сомонаҳои расмии вазороти идораҳо барои шахсони маҳдудҳаракат чӣ гуна бояд масалан ҷавобгӯ бошанд? яке аз самтҳои мутобиқсозии ин сомонаҳо аз он ҷумла ин бо ҳарфҳои калон мутобиқ намудани ин сомонаҳо мебошад ки яъне ки шахсоне ки биноишон суст мебошанд, барои онҳо як низоми махсуси сомонаҳо пешбинӣ гардааст ки ин сомонаҳо тибқи ҳам талабот мутобиқ карда мешаванд, яъне ки бо ҳарфҳои калон ишора намудани онҳо. барои ношунавоён чӣ? барои ношунавоён аз ҷумла ба воситаи таҷҳизотҳое ки таҷҳизотҳои овозӣ, ин гуна таҷҳизотҳо ҳам мутобиқ карда мешаванд дар сомонаҳо. аз он ҷумла ин нақшаи чорабиниҳо мутобиқсозии истгоҳҳои нақлиётии ҷамъиятӣ пешбинӣ гардааст ки тибқи ин чорабиниҳо тамоми истгоҳҳои воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ки айни замон амал мекунанд бо лавҳаҳои огоҳии рӯшноии махсуси диёдӣ, яъне ки он шахсоне ки имконишон сустбин мебошанд бо махсус лавҳаҳои иттилоотӣ ба тариқи рӯшноии диёдӣ равшанӣ мекунанд, таҷҳизонида мешаванд. инчунин воситаҳои чароғакҳо ки айни замон вуҷуд доранд, онҳо бо таҷҳизотҳои огоҳкунии овозӣ бо онҳо ҷиҳозонида мешаванд. дар маҷмӯъ зимни татбиқи босамари нақшаи чорабиниҳои дар барномаи давлатии муҳити дастрас пешбинӣ гардида, он имконият фароҳам меорад ки дар давраи миёнамуҳлат фароҳам овардани шароити мусоид ба шахсони имкониятшон маҳсуд то андозае боло равад ва ин мушкилоти дар ин самт ҷой дошта бартараф карда шаванд. хуб, ҳоло мо як ролике омода намудаем ки ифодагари мушкилоти ҷомеа, хусусан шахсони маҳдудҳаракати ҷомеа маъюбон мебошад. хуб, шумо диққат кунед ва перомуни ҷузъҳои асосии ролики мазкур фикру ақидаҳои худ
آشیانه 13. خب مرحمت وابسته به جزئیاتی که در سوژه آماده شده یعنی پیشنهاد گردیدن فکر و عقیده شما مشاهده کرده شد که جهت فراهم آوردن شرایط مفید برای معیوبان در قانون بیان کرده شده است. پیش از همه برای وارد شدن به بنا که در چنین بلندی قرار دارد باید دستقاپک‌های مخصوص نصب کرده باید شوند که آن را قاپیده همون نابینا یا که معیوب وارد بنا شود. بغیر از این چون قاعده شخصان نابینا رنگ زرد رو بیشتر میبینند. برای همین هم در درآمدگاه همین بنا باید یک خط زرد نشان دهنده همین روش سمت حرکت باید نشان داده میشود. بغیر از این البته در اینجا لیفت های استرسال کهنه نشان داده شده‌اند. حالا چنین لیفت ها هستند در بناهای کهنه، لیکن در بناهای نو لیفت های وسیع گنجایششون زیاد نصب کرده میشوند و بغیر از این برای آزادانه وارد شدن عرباچه ها نیز چاره‌های ضروری اندیشیده میشود هنگام نصب لیفت ها. عموما برای نابینایان همون اشاره هایی که اشاره های تکتیلی میگویند باید به نوبت گرفته میشد. افسوس که در همین نوار ما دیدیم که چنین نشانه ها گذاشته نشدند و برای همین هم این نابینا هنگام وارد شدن به بنا و داخل حجره مشکلی کشید و این نادرست است. قسم دوم سوژه مذکور چگونه بود در نظر شما؟ مثلا لیفت قالب حرفا معلوم بود، صدای مثلا معین بود برای از یک اوشانه به اوشانه دیگر. در سوژه دوم راست یاب که همون نشیبی همون زینبایی تماما نادرست تحریز کرده شده است. در این زینبایی که به ما نشان دادند باید یک پندوسی مخصوص با نشیبی نه زیاده از 8% ساخته میشد و همین نشیبی یا که پندوس نیز با دستقاپک باید جهازانده میشود که هم نابینا هم شخصانی که عرباچه دار هستند باید آزادانه حرکت کنند. در اینجا باید قید نمود که در سطح معیار قاعده های ساختمانی و شهرسازی، در سطح قانونگذاری، در سطح برنامه دولتی همه چاره‌هایی که برای معیوبان ضرور میباشند یعنی که فراهم آوردن شرایط های محیط تحریزی و راه اندازی کرده شده است، ولی در عمل از جانب فرمایشگران از جانب تشکیلات های قدرتی نه همه وقت همین معیار قاعده ساختمانی و شهرسازی را رعایت میکنند، نه همه وقت رعایت میکنند. حالا ما میبینیم که در اکثریت خیابان ها و گلگشت های شهر دوشنبه به این مسئله دقت ضروری داده شده است و همان عرباچه سوارها و شخصان محدود حرکت در بسیار موارد آزادانه حرکت میکنند. لیکن ما گذرگاه هایی که داریم، گذرگاه های زیر زمینی با طلبات معیار قاعده ساختمانی جوابگو نیست. یعنی که نشیبی آنها خیلی بلند است و خفناک است برای گشت و گذار معیوبان، نه بلکه برای معیوبان، برای شخصان سالم نیز خطرناک است. بسیار نشیبیش کلان است. یعنی که هدف همین برنامه پیش از همه ریشه‌کن کردن همین کمبودی ها. در اینجا کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان یکجا با مقامات های محلی اجرای حکومت دولتی کارهای زیاد را به سامان رساند. اگر اجازت باشد از جمله مرحمت همان من نامبر کنم. یکم گذراندن
шиносномагунӣ ба иншоот ва хизматрасонӣ дар соҳаи фаъолияти ҳаётии маъюбон бо ҷалби намояндагони ташкилотҳои ҷамъияти маъюбон. дуюм мутобиқгардонии иншооти фонди манзил ва ҳудудҳои ҳавлӣ ба ниёзҳои маъюбон, яъне муҷаҳҳазгардонии роҳҳои ҳаракат бо таҷҳизотҳои махсус, пандусҳо, болобардорҳо ва ғайра ва ғайра. мутобиқгардонии бинои истиқоматие ки дар онҳо маъюбони нобино ҳамроҳ истиқомат мекунанд. ин ҳам яке вазифаҳои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри ноён мебошад. мутобиқгардонии боғҳо, пиёдароҳҳо ва гузаргоҳҳои пиёдагард барои истифода аз тарафи маъюбоне дар аробачаҳои маъюбӣ ҳаракаткунанда. ташкили ҷойҳои махсус ҷудошудаи таваққуфгоҳҳо барои маъюбон дар минтақаҳои истиқоматӣ. таъмини дастрас будани қисми ҳаракаткунандаи нақлиёти мусофиркашонӣ барои маъюбон. муҷаҳҳазгардонии нақлиёти мусофиркашон бо лавҳаҳои рӯшноии диодӣ барои маъюбони шунавониҳояшон суст ва ба бонги махсуси овозӣ барои маъюбони биноишон суст бояд насб карда шавад. муҷаҳҳазгардонии истгоҳҳои нақлиётии ҷамъиятии мусофиркашонӣ бо низомҳои иттилоотии нутқӣ ва матнӣ бояд бошад. таъмини дастрасии автовокзалҳо, вокзалҳои роҳи оҳан ва ҳудудҳои ҳамшафти онҳо барои маъюбон бо ҳамин воситаҳои махсус ки барои ҳаракати бемонати маъюбон мусоидат мекунанд. ин ҳама вазифаҳо дар ҳамин барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025 сабти худашро ёфтааст ва бояд вазорати идораҳои дахлдор, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, кумитаи меъмории сохтмон назди ҳукумати ҷумҳурии озгон ва зерсохтори оён дар ин самт бояд муташаккилона фаъолият намоянд ва барои амалӣ шудани ин барнома чораҳои фаврӣ ва заруриро андешанд. баъзан ҳолатҳое мешавад ки ҳангоми лоиҳакашӣ талабот барои шахсони осебпазир ба назар гирифта намешавад ё ин ки ҳангоми лоиҳакашӣ талабот вуҷуд дораду дар сохтмон онро истифода намебаранд. хуб, мутахассисон дар ин маврид чӣ мегӯянд? шумо яъне бигӯед ки масалан вазифаи асосии кадом ниҳод аст ки назоратро яъне пурзур намояд то риояи талаботи мавҷуда яъне дар қонун ё ки дар худи ҳамон бинои иншоот дар амал низ татбиқ шавад. дар лоиҳаи кории бино ва иншоотҳо талаботи меъёри қоидаҳои сохтмонӣ оид ба фароҳам овардани шароитҳои муфид барои маъюбон ва гурӯҳи камҳаракати аҳолии дигар ба инобат гирифта мешаванд ва таҳризӣ мешаванд. ин лоиҳаҳо аз экспертизи давлатии ҳуҷҷатҳои лоиҳавӣ мегузаранд. чӣ хеле гуфтем, бе ин аз экспертиза ин лоиҳаи ин биноҳо намегузаранд. вале дар амал бошад фармоишгарон, яъне ки иморатсозон ва ташкилотҳои пудратӣ ба ҳамин талаботи меъёри қоидаҳои сохтмонӣ на ҳама вақт такя мекунанд ва риоя мекунанд. аз ин ҷиҳат ҳамин камбудҳое ки мо имрӯз мушоҳида мекунем арзи вуҷуд доранд. хуб, ташаккури зиёд. дар бораи татбиқи яъне ҳамаҷонибаи ҳамин барнома, хуб, пешниҳод ва тасдиқи барномаи давлатии муҳити дастрас агар як ҷиҳати мусбати масъала бошад, яъне вале то кадом андоза иҷро гардидани он дар мадди аввал меистад, яъне чизи аз ҳама асосӣ ин дар амал иҷро шудани барномаи мазкур аст. хуб, вобаста ба иҷрои ҳаматарафаи барномаи давлатии муҳити дастрас, хуб, сарчашмаҳои маблағгузорӣ оё муайян шуданд ки барномаи давлатии муҳити дастрас дар муддати солҳои 2021-2025 яъне то андозае роҳи ҳалли худро пайдо кунад? тибқи банди 3 қарори мазкур кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазифадор гардидааст ки ҳамасола то 20 декабри соли ҷорӣ аз натиҷаи татбиқи барномаи мазкур ҳисоботи муфассал ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намояд
дар робита ба ин ҷиҳати татбиқи босамари барномаи мазкур айни замон дар кумитаи меъморӣ ва сохтмон назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда шудааст нақшаи чорабиниҳои дохили идоравии кумитаи меъморӣ оид ба татбиқи барномаи давлати муҳити дастрас. ҷиҳати татбиқи чорабиниҳои дар барномаи мазкур пешбинӣ гардида, албатта барои татбиқи ҳар як барномае ки дар нақшаи чорабиниҳо пешбинӣ гарданд, ҷиҳати татбиқи босамари онҳо маблағҳои муайян албатта пешбинӣ карда шуданд. дар маҷмӯъ маблағи умумие ки дар нақшаи чорабиниҳои барнома пешбинӣ гардааст, ин зиёда аз 15 миллион сомониро ташкил медиҳад ки як қисмати он аз маблағҳои буҷетӣ равона карда шудааст ва дигар қисмати он аз маблағҳои ғайрибуҷетӣ равона карда шудааст. рафти иҷрои хараҷотҳое ки дар нақшаи чорабиниҳо пешбинӣ гарданд аз ҷониби мақомотҳое ки барои иҷрои ин чорабиниҳо масъул мебошанд, албатта дар нақшаи дар харҷномаи солони онҳо пешбинӣ карда мешаванд ва дар доираи ин маблағҳо пешбинӣ карда ҷиҳати иҷрои ин чорабиниҳо маблағҳои муайян ҷудо карда мешаванд ва дар доираи ин маблағҳо чорабиниҳо мавриди татбиқ қарор дода мешаванд. далели раднопазире ҳаст ки аз кишварҳое ки дар ин самт яъне ба пешравиҳои назаррас моил шудаанд ва талаботи асосии шахсони маҳдудҳаракат дар ин кишварҳо яъне баръало эҳсос мешавад, ҳамин гуна як омор як фактеро пешниҳод намуданд ки агар ҳангоми корҳои сохтмонӣ яъне талаботи асосии шахсони маҳдудҳаракат ба инобат гирифта шавад, аз маблағе ки барои ҳамун сохтмон бояд сарф шавад 3% зиёдтар сарф мешавад ки ин чиз яъне ин маблағ яъне ночиз ҳисобида намешавад. агар дар сурати ҳангоми корҳои сохтмонӣ ба инобат нагирифтани талаботи асосии шахсони маҳдудҳаракат яъне минбаъд маблағ яъне барои ба тартиб даровардани талаботи асосии мазкур хеле зиёд сарф мегардад. خب امروز انشاءات بنیاد شده که همین گونه امکانیت ها برای شخصان محدود حرکت وجود ندارند، آیا برطرف سازی آنها یعنی عملی کرده می شوند؟ در این مورد باید قید نمود که ماه مارس سال 2018 جمهوری تاجیکستان با کنونسیون سازمان ملل متحد آید به حقوق معیوبان داخل شد و این عمل مسئولیت وزارت اداره داخلدار متخصصین ساحه را خیلی بلند میبردارد، یعنی که ما باید در سالهای نزدیک به استانداردهای جهانی مطابق گردانیدن شرایطها برای معیوبان را رسانیم. به استانداردهای جهانی یعنی که معیوبان ما یگان اذیت نکشند، یگان عذاب نکشند هنگام حرکت، هنگام زیست، هنگام گشت و گذار، هنگام گذشتن از راه‌ها و عموما خیلی که مرد سالم، فرد سالم زندگی میکنند، همین گونه باید خودشون رو حس کنند. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید و وابسته به بررسی این موضوع اساسی، این موضوع اکتوالی با تلویزیون تاجیکستان تشریف آوردید. بار دیگر سپاس. تماشابینان عزیز، چگونه که در بندهای اساسی برنامه دولتی محیط دسترس درج گردیدن باید همه اینفراساختور اجتماعی از بنای و انشاءات سر کرده تا گذرگاه ها، راه ها، چراغک ها، کتابخانه های مخصوص یعنی برای باید شخصان محدود حرکت وجود داشته شوند. ما امیدواریم که با اجرای برنامه دولتی محیط دسترس مشکلی های موجوده برای شخصان محدود حرکت جامعه از بین خواهد رفت. سعادتمند و سربلند باشید. خیر.